Салом алейкум. Ва алейкум салом. Хта муаррифӣ мекардем. Len AK Чӣ хеле соус тенҷ? Видеои моро дидӣ, видеои хта дидем. Мақсад масъаларо бигем как ай дигар тарафаш ҳал шид. Ҳама тарафа финансови тарафша ҳал кардем. Миннатдории худмона мерасонем ба то ки даъвати моро қабул кардӣ и боварӣ дорем ки як батли девона мешава. Чӣ гуфтаниё дорӣ? Чӣ гуфтаниё дорам? Яъне сабаби калони, сабаби асосии майдони батл омадани мара хитон медонӣ хай? Я ба фикрам шаҳр нест дар видео гуфтан ранги навоӣ майне хелӣ мақсад ки омадем хай ҳамун ягон чи ҳаст ҳамиҷада ки мо ҳамиса омадем аки реванш бигем қати Наврӯз Валиев нави гемси ва ура ма визов надодагиам ира хитона медонем мисол ва мада иам и слишком интересни бадам набудам и реваншами хеле гуфтан ки метона ҳамаи батли реванши шумо уно проблемата буд када гуфтам ма тайёрам любой чи мақсад у тарафш буд чид ба и тарафша боли сахттар меқапем пока что проблемаи у тараф дем. Мақсад вақте ки видеои вобаста батли тв нави кама дар канал партофтам комментарияда бисёри бад гап шид нашуди ки ленд Россия мерава айра назанаша мон биёя исусе ҳамира мехостум дар мухлисои хдт одамое ки тра дар Москва жда доранд мефаҳмонди ки то што батли шуморо ма барои пеши раҳи тра гирифтан ба россияравӣ набуд и мо планомон даже да ҳамун вақте буд ки баргузории батла да ҳамун вақте пешакӣ мондем ки и дур ай россияравию омадани мо се бор успед мекардем россия бирем бием ва рафтани россияи марам асос розигие ки бояд ма россия батл мерафтам ирам сабабиш ҳамун проблемаи у тарафам буд мисол проблемое ки ай ҷиҳати мисол зиндагии шахсии худам ай ҳамун ҷиҳатш ма розӣ шидаги будам ки ман бояд россия бирам ва рӯи хотири кадом проблемаи ва проблемаи мара у тараф ки камтара ки паузатар монд и тараф пешаи вай вакала гирифт ма мумкин ки даже россия вообще нараманам ки мақсад ки проблемаи ма буд чӣ ма ки чида бояд бирам инаву реперое ки меган ки мо мерем ғарибора ине хеле ай пеш мисол хирсан мекунем хеле мекунем рӯтона сиё мекунем ҳамат фикри кисата мекунем марам инчунин фикри проблемаома карда да ҳамун чиз розӣ шидам ки ӯ чиз дер кард ай инаи тараф омад пеши ма гуфтам ма да хубтаракаш чем да пеши инаи оиламам пеши хонагиё даям мегирам проблемам буд мекунам мисол бо дальше ай паси кор зиндагӣ мешавам насиб ягон россия агар вақте ки бекор монди мисол ягон чизи зиёдтии дигар дар кор шида киса чизе нарасид баъд агар буй ки рӯи хотири ӯ чиз бирай ҳоне ки ма положении вазбинда ки будам ай ҳамин сабаб розӣ шидам гуфтам ки ӯ тараф ки камтар пауза шид и тараф бакала гирифташ биё гуфтам ҳамин тоҷикистон олӣ бикунем. Хорошо, аки биё мерасем сари ҳамун масъалае ки чуд шикатливияй гуфти урусо якум батли тв Наврӯз дар батлери сол 2018 мутаассифона дар ҳамунҷа ай тарафи шумо ҳамахали вай чӣ мегӯям фикре пайдо шид ки ма подсудид кардагиам батли тв навика чӣ гуфтаниям мақсад фикри ма ҳамея ки ма подсудид кардагӣ нестам не ки ӯ фикри шумоа вай ақидаи шумоа ма зидди ӯрам нестам барои ҳамин идоф мақсад як плюс ҳамин мешава ки ма дар ҳайати доварон намешавам ва ҳазур не ки дигариш ҳамияе ки мақсад бисёриё мехоҳанд ки батл через минус шава ма фаҳмондам ки чи ба через минус намешава ва ира кирои обсуждатам нест хиёл мекунам
իրա դկասավայ կարդեմ, մասալաշա բրոմադեմ, անակը դիում վարիանտ ամյայքի, դիում մասալա ամյայքի battle versus մեշավա, մաղսատ մամ քի նաբուշում, իխելի պա ստատիստիկի բիսյորիո նավիկա դա versus battle սախտի սով մեկնան, ֆավարիտ մեդունան, չի գուվտանի մաղսատ լենդոլի տարաֆի versus շա նիշոնադու դայ։ Вообще нишон додагӣ нестай. Барое ки вақте ки ду чиз меоята, мисол ду намуди чира яҷоя мекунан, вақте ки ту кадомаш да сахтари, ҳамун чиза бо сахтарак меқапидажи. Мисол ҳози ага ма ҳамун батлери солда чи хеле ки гуфте хитон патсуди кадагешаку. Кадагиши несте охи. Ана мақсад ки ага ма ҷиҳати versus ша мисол сахт меқапидам гуфта ки вай versus да сахтай мумкин ки ман минуша бас сис мекардам охи чизеде ки сахт будем ҳамуша бо сахтара қапидем ауя ки versus шава ма вақти полни да versus бутам мумкин вақт бо дига чи шава баъд нашод судягӣ ки ӯ батл да гуфтесте ма просто да як чиш ҳайрон будам мо ай моне ма чи хулоса баровардагӣ будам ай мненияи падсудӣ кардани шумо ай чӣ биромада будама ки чӣ хел вақте ки шумо впечатление гуфтед да ма буд вақти якум раунда да батли аму якчорфинали батлери соли 2018 впечатление якум раунда ту буд лен қати мухлисо кор карда тонист мо лирикем қати халқ кор карда наметонем ана вай чизе ке дошт ки ма плюс неки 10 бал ҳамишда ма розӣ набудам ما مقصد چی با ده موندگی بده ما فهموندم مقصد هم خیبت کی یکم راوند پاد مینوس بدم خی یکم راوند پاد مینوس بده وقتی که خودت میدونی مقصد بسیاری حلی همی مسئله را مثال تشکیل کردن همی باتل رسولا بسیارتر ما کتی دو دیخدو شتگی همی چیزا وای کردگی مقصد همی بود که یکم راوند رپر باید رپریش نشون تیا то что ма гап надорум дар маҳорате ки ту кати минус чихе бозӣ мекунӣ вообще умуман бачаҳои хезе не ки то что оппоненти ту ҳамин маҳората надора ин маънои ӯра надора ки вай ягон чи сустарай мақсад ҳамин буд агар вай как репер как зинда хондан хича нишон додан натона яъне новобаста ай чихали минусе ки қабул кардагиай яке агар ай бит бигреза дар ҳамин ҳолат мақсад балыш кам карда мешава акай шаҳрёр умуман вобаста даже формадам мисол чӣ мекард репер ба кадом форма мебирояд ҳамудам мисол баҳо мемон мақсад ба назар мегирифт ма чизеро ки ма ба назар мегирифтам да якум раунд аки то что ту давидагӣ да биту не ки навик ай бит ғалтидагӣ нест ман наметонистам бали ягон каса зиёдтара ё камтар тиям ба фикри ма ки ин намуди судягӣ ин намуда ки вай репер да минус оё хондан метона ё не бояд хеле судӣ кардан намешид уҷада барое ки уҷа вақте ки қуввоозмоӣ байни ду кас шид вақт бояд сравнивать кунӣ шава ба фикри ман ки кадомаш чӣ кард мисол ана барои ҳами худат как уже профессиональный одам дар ҳамин соҳа шумо бо чиқиртар меомӯзен ҳамин соҳара и штоб ҳамин самнениҳо гум шаванд штоб MC это не то, что не тот, кто как бегает до болой минус. MC или батлер и хаму одаме ки гапа чихали тез шамиёвау чихе аисид мезана аусид мебруя. Яъне и хали гирем агар гуф бояд бой медод любой казда, ё ки там гнойни вообще ни в конкуренции никому. Барои ҳамин ма гуфтам ки мухлиса батлерора дар як роҳи дурусти батлкунӣ дорем бигзор бишава батлое ки ба минус мешаванд bpm батл не ки уҷада уже ранги мисол навик батлер уже как навик как батлер уже да уҷа бояд иштирок накуна агане уҷада чистай намихали одамое ки минуса сарфамша меран ҳамуо агане биёянд батл кунанд ҳамихали маҳоратҳо доранд ҳамихали критерия кати санҷида шава ай ҳамин ҷиҳат ма ба хулоса омадам ки мо уже бояд мухлиси батлам ячира данасид кунем дар мухлис ки батл инаи ай ая тарафо и также ма мехом бе ягон ба ҷои мисол ход чизе буд набуд натури батлери сол 2018 кашфиёташ лен буд и ягон ҷои ба ҷои нестай и тоқа ба ҳамин хотир такой интерес
ктибаи твоему батлу вырос и худат ҳами чиза нағз медони. Агар и чиз намешид иш какай ты хали интереси вай намекард. خلاصه بار دیگر احمد برای دعوت ما را قبول کردن، برای پیشنهاد ما را قبول کردن. جداد میکنیم ویدیوی نوروز چی فکر دارن نسبت باتل با اوستا ای کانال ما подписчикои محترم مهمونای کانال میدانی باتل همه چیزا خبرای اویدی هم باتلا ای کانال ما روزای نزدیک میفهمن. زنده و سلامت باشه. چیزش همش انیق میشه در همین تگ یه نمی ویدیو یا سیلکا میشه و اونجا دروین تمام بازی هم نکنین دروین این هم خالی باتلا تست میزگرد. رحمت برات یا بردی